салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст ки аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студио бо шумо Марҷона Шарифова. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ аз тамоми роҳу восита истифода бурда барои рушди соҳаи энергетика барномаву лоиҳаҳои бузургро амалӣ менамоянд, то ки дар тамоми фаслҳои сол сокинони мамлакат пурра бо қувваи барқ таъмин бошанд. Дар навбати худ сокинони мамлакатро зарур аст ки дар самти сарфакоронаю мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ маърифати баланди шаҳрвандиро нишон диҳанд. Тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо. мақсадноку самаранок истифода бурдани қувваи барқ аз тамоми шаҳрвандони мамлакат масъулияти баланди шаҳрвандиро талаб менамояд. ҳар оилае ки қувваи барқро сариштакорона истифода мебарад, аллакай бевосита дар рушду пешрафти Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми муносиби худро гузоштааст. бо мақсади баланд бардоштани маърифати шаҳрвандон дар самти мақсаднок истифодабарии қувваи барқ аз ҷониби масъулони ҷамъияти саҳомии шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо шабакаҳои барқи ноҳияи Сино имрӯз дар пойтахти мамлакат санҷиш ва чорабинии мақсаднок гузаронда шуд. дар рафти санҷиш маълум шуд ки мутаассифона баъзан соҳибмулкони марказҳои савдову хизматрасонӣ дар самти истифодаи ба манфиати барқ бемасъулиятӣ зоҳир намуда, лампаҳои беруни иншоотро рӯзона хомӯш намекунанд ки ин ҳолат ҷои таассуф ва нигаронӣ аст. дар рӯзи равшан фурӯзон будани лампаҳои қисмати беруни биноҳо аз истифодаи ғайримақсадноки нерӯи барқ ва бетаваҷҷуҳӣ зоҳир кардани баъзан аз соҳибмулкони марказҳои савдоро нишон медиҳад. маълум мешавад ки то ҳол ҳастанд нафароне ки ба ин масъала хунукназарӣ карда қувваи барқро ки бо мушкилиҳои зиёд дастрас мегардаду ба осонӣ бепарвоёна истифода мешавад аҳамият намедиҳанд. ҳангоми наворбардории гурӯҳи эҷодӣ маълум шуд ки лампаҳои беруни баъзан биноҳо ва марказҳои савдову нуқтаҳои сӯзишворӣ то нисфи рӯзӣ фурӯзонанду барқ ғайримақсаднок истифода бурда мешавад. аз ҷониби гурӯҳи корӣ ба роҳбарон ва шахсони мутасаддии нуқтаҳои савдову хизматрасоние ки лампаҳои бинову мағозаҳояшон то нисфи рӯзӣ фурӯзон буд, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронда шуд. мо ҳамарӯза аз тарафи кормандон як комиссия ба солоҳият ташкил карда дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондӣ гузаронда истодем. инчунин имрӯз шоҳиди ҳол гаштем барои дар дукону мағозае ки буд худсарона ёки қувваи барқро равшан намудан дар рӯзи равшан барои ҳамин хотир корҳои фаҳмондадӣ гузарондем. нисбати сарфаҳу сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ ин аввалан ба бюҷаи ҳар як аҳолӣ ёки хонаи корхонаам ки бошад ба фоидаи манфиати ҳамон мебошад. аз сокинон даъват ба амал меорем ки ҳамавақт сарфаҳу сариштакорон истифода бурдани қувваи барқро аз мадди назар дур накунанд. ҳамзамон аз ҷониби гурӯҳи корӣ ба соҳибмулкон ва роҳгузарон муроҷиатномаи ҷамъияти саҳомии шабакаҳои барқии шаҳри Душанбе ки дар он манфиати истифодаи мақсадноки қувваи барқ ба таври васеъ дарҷ гардидааст тақсим карда шуд. бояд шаҳрвандони мамлакат бо фарҳанги баланд ва масъулияти ҷиддӣ дар самти истифодаи қувваи барқ масъулиятшиносӣ зоҳир намоянд. сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он нишонаи маданият ва масъулияти баланди шаҳрвандии ҳар сокини кишвар буда, кори муназзами шабакаҳои барқӣ ба он вобаста аст. ғайримақсаднок истифода кардани нерӯи барқ ва талафоти он зарар ба буҷаи давлат ва ҳар хонадон аст. нерӯгоҳи барқи обии фатҳободи ноҳияи Тоҷикобод баъди таъмиру барқарорсозӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. айни ҳол аз иқтидори мавҷудаи ин манбаи нурофарин қариб 200 хоҷагӣ бо нерӯи барқи доимӣ таъмин мебошанд. Идигули Маҳмуд гузориш медиҳад. нерӯгоҳи барқии обии фатҳободи ноҳияи Тоҷикобод дар раванди барномаи бунёди силсила нерӯгоҳҳои хурд дар минтақаҳои Кӯҳистон соли 2010 дар соҳили дарёи Шӯрак сохта ба истифода дода шудааст. нерӯгоҳи барқӣ аз як агрегат иборат буда, тибқи лоиҳа иқтидори лоиҳавӣ дар сурати мавҷуд будани захираи об 283 киловатт ва истеҳсоли миёнаи солонаи қувваи барқ 17676 киловаттро ташкил медиҳад. бо гузашти солҳо бештари таъзиёти нерӯгоҳи барқии обии Фатҳобод корхӯрда шуда, зарурати аз нав барқарор кардани он пеш омад, то ин манбаи нурофарин бо иқтидори пешбинишуда фаъолият намояд. ин сол дар нерӯгоҳ таъмири ҷорӣ гузарондем ва ҳамаи он корҳои заруре ки барои анҷом додан лозим буд мо анҷом додем ва нерӯгоҳ маътадил кор мекунад.
канали обгузари нерӯгоҳ аз лойқа ва резишҳои кӯҳӣ тоза карда шуд. Пура нерӯгоҳ худи нерӯгоҳ пура рангу бор карда шуд. аз рӯи маълумоти шабакаҳои барқи ноҳияи тоҷикобод, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, фарҳанг, ташкилоту корхонаҳои амалкунанда ва аҳолӣ дар маҷмӯъ 7500 муштарӣ ба қайд гирифта шудааст, ки дар як шабона рӯз 55 то 65 ҳазор киловаттсоат тариқи 500 километр хатҳои барқи гуногун шиддат, 217 адад трансформатору 1 адад зеризгоҳи амалкунанда бо нерӯи барқ таъмин карда мешаванд. бо мақсади пешгирӣ аз талафоти нерӯи барқ, инчунин сари вақт пардохт намудани барқи истифодашудаи муштариён, қариб 5000 ҳисобкунакҳои барқӣ аз дохили бино ва хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон берун бароварда шуданд. то бадин васила назорати нерӯи барқи истифодашудаи муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, фарҳанг ва дигар корхонаҳои истеҳсолии амалкунандаи ҳудуди ҷамоатҳои деҳот пурзур карда шавад. бо мақсади боз ҳам беҳтар шудани фаъолияти соҳа, марҳила ба марҳила корҳои таъмиру барқарорсозии хатҳои барқу зеризгоҳҳо анҷом дода мешавад, то таъминоти нерӯи барқ боз ҳам беҳтару хубтар гардад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи тоҷикобод. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд аз тарафи ҷамъиятҳои матлубот барои дастрасӣ пайдо намудани аҳолӣ бо маводи ғизоии арзон дар амборҳои нигоҳдории маводи хӯрока миқдори зарурии маҳсулоти кишоварзиро захира намуданд, ки рӯзҳои истироҳатӣ бо ташкил намудани намоиш фурӯши маҳсулот бо нархи дастрас ба аҳолӣ пешниҳод менамоянд. гузориши Равзали Раҳмон. طبق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره سری وقت آماده نمودن ساحه‌های اقتصادیات و اجتماعیات جمهوری برای فعالیت منتظم و ثمره‌بخش در دوره تیرماه و زمستان سالهای 2020-2021 در انبارخانه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت با حجم ضروری محصولات کشاورزی خصوصا غله، کارتوشکا و سبزیجات ذخیره کرده شده است. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت برای ذخیره محصولات کشاورزی 36 سردخانه، بیش از 170 عدد انبارهای خواجگی‌های کشاورزی، صاحبکاری، اتفاق‌های جمعیت‌های مطلوبات و انبارهای شخصانی الهایده موجود است. بهره اجرای دستور و سفارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت سرریاست کشاورزی تدبیرها عملی نموده در شهر و ناحیه‌های ولایت از حساب زیاد نمودن میدان کشت، بلند برداشتن حاصلناکی، حجم استحصال کارتوشکا در همه شکل‌های خواجگیداری در سال 2020 به 460 هزار تن رسانده شد. این نسبت به سال 2019 50 هزار تن زیاد است. در شهر و ناحیه‌های استرافشان، پنجکن، دیوشتی، شهرستان، کوهستان مسجو حاصلناکی کارتوشکا از 30 تا 50 سنتیمتر بلند گردیده است. از حساب حاصل کارتوشکای خواجگی‌های دهقانی و اهالی این شهر و ناحیه‌ها در برابر تامین بازار استعمالی ذخیره کارتوشکا زیاد است. در ناحیه دیوشتی ذخیره بیش از 170 هزار تن را تشکیل می‌دهد. خواجگی‌های دهقانی و اهالی دهات شهر استرافشان ذخیره کارتوشکا را نسبت به سال گذشته یک برابر زیاد نمودند. کشاورزان استرافشان همه نمود محصولات کشاورزی رو خصوصا کارتوشکا و سبزیجات رو زیاد استحصال نبوده. سهم بازسازی گذاشته ایستادند. از حساب زیاد نمودن استحصال محصولات کشاورزی ذخیره هم زیاد است. امروز در شهر استرافشان زیاده از 40 هزار تن کارتوشکا ذخیره کرده شده است که این ذخیره در جماعت‌های دهاتی چوربوغ، جاوکنده، قلی بلند، جماعت دهاتی نوفروج حجم بیشتر رو تشکیل می‌کند. در جماعت دهاتی چورباغ در اکثر حولیه‌های استقامتی در انبار تخانه چغاره حجم زیاد کارتوشکا از جانب سهامداران خواجگی‌های دهقانی با اصول خاصه ذخیره کرده شده‌اند. این طرز اصول‌ها امکان می‌دهد کارتوشکا با نگهداری صفت و خاصیت‌های طبیعی پورا در دوره زمستان و تا ماه‌های مارت، اپریل، مای نگه داشته شود. خواجگیداران شهر استرافشان استحصال سبزیجات را به نزدیک 100 هزار تن رساندند. از این حساب بیش از 18 هزار تن پیاز و نزدیک 7 هزار تن سبزی و دیگر نمود سبزیجات ذخیره نمودند. در ولایت سوخت بهره تیار کردن سبزیجات از جمله سبزی، پیاز، ترب و شلغم، لبلبوی آشی برای نگهداری از اصول‌های خوب استفاده می‌شوند. سبزی با طرز عنعنوی خاکپشت نمودن در قطعه‌های زمین نگهداری می‌شود. این اصول در ناحیه سپیتامین نیز معمول است. حجم اساسی سبزی با این اصول بعد ناحیه باباجان غفور و شهر استرافشان در ناحیه سپیتامین بیش از 3000 تن ذخیره کرده شده است. خواجگی‌های دهقانی جماعت دهاتی به نام ترسون الجبایف از استحصال کنندگان اساسی سبزی میباشند.
хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳот Турсунулҷабоев зиёда аз 3500 тонна сабзӣ истеҳсол намуданд ки дар фасли зимистон давра ба давра ин маҳсулоти истеъмолиро барои мардум пешниҳод менамоянд. дар амборхонаҳои хоҷагиҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ беш аз 50 000 тонна захираи сабзавот мавҷуд аст. ҳаҷми асосии пиёзро хоҷагидорону аҳолии шаҳри Истарафшан, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафурову Ҷабборрасулов истеҳсол ва захира намуданд. ташкилу бунёди амборҳои коркард ва захира дар ноҳияи Ҷабборрасулов имкон додааст ки хоҷагиҳои деҳқонӣ дар якчанд чунин амборхонаҳо сабзавот захира намоянд ва маҳсулот ба муҳлати дароз нигоҳ дошта мешавад. иттифоқи ҷамъиятҳои матлуботи вилояти Суғд барои захираи маҳсулоти кишоварзӣ аз амборҳои мавҷуда ва 3 сардхонаи нав истифода мебарад. дар шаҳри Исфара сардхонаи иттифоқи ҷамъиятҳои матлубот сохта бо мусоидати иттифоқи тоҷик матлубот дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ маҳсулот харид ва захира шудааст. ҷамъиятҳои матлуботи вилояти Суғд бо маблағгузории мутамаркази иттифоқи тоҷик матлубот ва инчунин бо нақшаи чорабинии таҳриррежимии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд дар сархонаҳо зиёда аз 500 тонн маҳсулотҳои кишоварзӣ мо захира намудем ки мо бо хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамкорӣ менамоем. барои мо имконият дод ки маҳсулоти кишоварзиро арзон ва инчунин босифат захира намуда барои таъмини бозори истеъмолӣ мо мусоидат намоем. ин аз имкониятҳои таъмини бозори истеъмолӣ дастрасии аҳолӣ ба ин маводи ғизоии кишоварзӣ дар давраи зимистон мебошад. равзади Раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, ахбор. ин мавсим дар шаҳри Ваҳдат шунудани 60 000 бех ниҳолони сояафкану ҳамеша сабз ва гулу будаҳои ороишӣ ба нақша гирифта шудааст ки барои татбиқи ин нишондод чораҳои зарурӣ андешта мешавад. гузориши ҳамкорони мо. аз рӯи тавсияи олимону мутахассисони соҳаи боғдорию кишоварзӣ шинондани дарахтон аз он ҷумла ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ дар мавсими тирамо ба сарсабзии ҳамешагии дарахтон мусоидат менамояд. аксияи ватан ҳар гӯшаатро сарсабз хоҳем кард ки аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат гузаронида шуд, бори дигар собит намуд ки сокинони шаҳри Ваҳдат пайи ободию созандагии диёр ҳамарӯза самгузорӣ менамоянд. мавзеи интихоб намуда дар масоҳати 5000 метр барои шинондани ниҳолҳои ҳамешасабзу бисёрсола мувофиқ буда дар масири роҳи нақлиётии Душанбе Ваҳдат ҷойгир аст. дар оянда низ мо ин аксияро идома хоҳем дод. дар ҳар гӯшаи ватан бо шинонидани дарахтҳои ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ҳар гӯшаи ватанро ободу зебо хоҳем кард. иброз гардид ки дар ин мавзеъ дар баробари шинондану парвариши ниҳолҳои гуногуни ҳамешасабзи арчаю сӯзанбар дар оянда зиёда аз 5000 бех ниҳолҳои бисёрсола аз он ҷумла бодому хуч шинонда мешавад. мо ҷавонон дар ҳамкорӣ бо ташкилоти созандагони ватан ки дар назди кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат фаъолият мекунад ҳамкорӣ намуда истодаем ва имрӯз дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ мо бештар ҷавононро ҷалб намуда истодаем ки ҷавонон зеро ояндаи давлати ҳукумат мебошанд ва имрӯз дар тамоми маъракаҳои муҳими сиёсӣ, фарҳангӣ, тарбиявӣ саҳми худро гузошта истодаанд. саҳмгузорӣ барои ободии ватан идомабахши аксияи ватан ҳар гӯшаатро сарсабз хоҳем кард буда бо ҷалби сокинони 11 ҷамоати деҳоту шаҳраки Нумон Розиқ ва маркази шаҳри Ваҳдат рӯзҳои истироҳат баргузор гардид. дар ин тадбири ободонӣ дар баробари шинондани ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ амалҳои дастаҷамонаи тозакорию созандагӣ гузаронда шуд. аз тарафи муассисаи мо 210 иншоотҳои ҳудуди шаҳр ва берун аз он безараргардонӣ карда шудаанд. муассисаҳои мактабӣ ва томактабӣ, умуман муассисаҳои томактабӣ ба пуррагӣ дезинфексия карда шуда гузаштанд безараргардонӣ. аз тарафи муассисаи мо 1 646 161 метри квадратӣ иншоотҳо, хонаҳои беморон, мактабҳо ва кӯдакистонҳо безараргардонӣ карда шуданд. иттилоъ дода шуд ки чунин амалҳои ободонию созандагӣ ва тадбирҳои ниҳолшинонӣ бо ҷалби кормандони ташкилоту муассиса ва сокинони шаҳри Ваҳдат рӯзҳои истироҳат мунтазам баргузор гардида бо ин васила онҳо дар ободонию сарсабзии ватан саҳмгузорӣ менамоянд. Маҳмадалӣ Абдукарим, Шукруллои Нурулло, Ваҳдат, Ахбор.
мавзӯи дигар дар шаҳри бухтари вилояти хатлон дар дораи баргузории озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз тарафи муассисаи нашриявии адиб намоиши фурӯши китоб ташкил карда шуд. гузориши ҳамкорони мо. муҳаббат маҳмадалиева ва чанд нафар дӯстонаш барои дастрас кардани китобҳои тоза нашр ва адабиёти гуногун ба намоишфурӯши китоб ба донишгоҳи давлатии бохтар омаданд, чун қаблан аз ин иқдоми муассисаи нашриявии адиб огаҳӣ доштанд ва тасмим гирифтанд ки асари адибони классику муосири тоҷикро бо нархҳои дастрас ва нисбати бозору мағозаҳои фурӯши китоб арзонтар дастрас намоянд. бузург фармудааст беҳтарин ихтирои насли башар ин китоб аст ва мардуми мо аз қадимулайём ба ин ганҷинаи зеҳнии инсоният арҷ мегузоштанд ва боиси бисёр ҳам фараҳмандӣ ва ифтихори мо аст ки имрӯз корвони китоб дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав ташриф овардааст. зимни тамошо ва мушоҳида аз китобҳои манзур намуда ва тозанашри нашриёти адиб мо хеле хурсанд гардидем, зеро дар ин ҷо китобҳо ҳам бо нархи хеле арзон дастраси мо гардиданд, ҳам дар назди муассиса ки бе хароҷоти роҳ ба мо насиб мегарданд ва ҳамчунин якчанд китобҳое ки ман медонистам нашри хеле қадим пештар доштанд ва аҳёнан дарёфт мекардем ё ин ки умуман баъзе нусхаҳоро то ҳол дастрас накарда будам, имрӯз дар ин ҷо дастрас гарданд. маротибаи дуюм аст ки муассисаи нашриявии адиб ба гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои бухтари вилояти хатлон корвони пур аз китобҳои бадиӣ, илмӣ, сиёсӣ ва соҳавиро пешниҳоди дӯстдорону алоқамандони мутолиа мегардонанд. аз субҳи барвақт мушоҳида гардид ки алоқамандони хониш дар вилояти хатлон хеле зиёданд ва ин тадбири роҳандозӣ намудаи навбатиро дар ғанӣ гардидани маънавиёти ҷомеа ва боло рафтани фарҳанги китобдориву китобхонӣ манфиатбахш арзёбӣ мекунанд. به واسطه اشتراکچی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب میباشم. برای آماده شدن به آزمون بعضی کتاب‌های بودند که ما در دریافت کردن آنها دشواری میکشیدیم. امروز خیلی خرسند هستیم که بسیاری آنها را پیدا نمودیم و این برای ما جوانان بسیار هم خوب است. در جای نمایش آثار تازه ایجاد شاعران و نویسندگان معاصر تاجیک، نمونه آثار علمی عالمان محبوب کشور، کتاب‌های به واسطه از خوان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نشر گردیده، ادبیات بچگانه و اشعار بزرگان علم و ادب پیشنهاد اهل خوانش گردانیده شد که اظهار امیدواری کارمندان کسب و کار گوناگون را به شوق کتاب ازبرکنی بیشتر می‌نمود. میهن‌داری خود را به پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان می‌رسانیم که چنین کلکتیوها را در تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری تشکیل می‌دهند و ما آمده در کلکتیوها اشتراک نموده کتاب‌های خواسته خودمان را از اینجا دریافت می‌نماییم. شرکت شاعران شناخته و محبوب کشور در چنین تدبیرهای فرهنگی هوسمندی خوانندگان را در رو آوردن به جهان سخن و کلام موزون بیشتر می‌گرداند. مسئولین مؤسسه نشریوی ادیب محض همین اقدام را جاری کردند تا دانشجویان و شرکت کنندگان چاره‌بینی کتاب‌های ایشان را با سویدست خود آنها خریداری نمایند. جمعیتی که کتاب می‌خواند با مردمی که در پای تلویزیون نشسته است و با مردمی که اینترنت سرکار دارد راهبری خواهد کرد. باور داریم که این ملتی که امروز کتاب میخواند حتما صاحب فردای درخشانی هست. خیلی شاد از آن هستم که امروز در یارمارکه فروش نشریات ادب اشتراک نموده و خود کتاب‌های لازمه را دسترس کردم و همچنین در برابر این با یکچند از مؤلفان این کتاب‌ها از نزدیک شناس شده از آنها دستخط گرفتیم. خوب است که هر نوبت نمایش فروش کتاب غیر از مرکزهای شهر و ولایت‌ها همچنین در صحن دانشگاه و دانشکده‌های بزرگ کشور راه‌اندازی می‌شود. امروز امکان خوب برای استادان و دانشجویان دانشگاه دولتی بختر به نام ناصر خسرو در پیدا کردن ادبیات ضروری فراهم آورده شده بود. گرم گردیدن بازار فروش کتاب از آن دلالت می‌کرد که معرفت مردم و متخصصان سمت و ساحه‌های گوناگون در رو آوردن به کتابخوانی و به همین وسیله بلند برداشتن فرهنگ و جهانبینی ساکنان مساعدت فعال می‌کند. عبدالرزاق عزیز و عبیدالله قادر ولایت خطلان اخبار. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. سلامت باشید.